Ассалому алейкум дӯстони азиз. Хонаи фурӯшии имрӯзамон дар Гипразем, маҳаллаи Шайнакда ҷойгир мебошад. Аз ин тараф бозори Вориси Сомон, мактаби 91 ва деҳқонбозори Гипразем. Аз ин тараф маҳаллаи Навбаҳор, аз ин тараф маҳаллаи Пахтакор. Хонаи фурӯшии имрӯзамон дар ман ҳамин минтақа ҷойгир мебошад. Аз роҳи калон то хона тақрибан 3,5 километр. Бисёри бад гап намезанем, рафтем. Аз ин тараф мо омадем. Дар ин ҷо истгоҳ ҳасту маркази савдои Шайнак, ҷои канечкаи маршруткаҳо ва ман ҳамин бошад забори мактаб. Аз хонаи фурӯшимон рост мерему, ба тарафи дасти чап мегардем. Аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз ва марҳамат худи ҳавлии фурӯшӣ. Маҳаллаи Шайнак, ноҳияи Фирдавсӣ ворид мешавем. ҳавлии фурӯшии имрӯзамон дар умум иборат аз 2,6 сотиқ замин ва 5 дар хона мебошад. Бо таъмири зебо таъмин аст. Бо чизу чорааш фурӯхта мешавад. Ҳамаи ҳуҷҷатҳояш 100%, бо барқ ва об таъмин аст ва дар наздикияш ҳама чизҳои даркорӣ қарор дорад, аз ҷумла мактаб, масҷид, мағозаҳо. Бо воситаи нақлиёти ҷамъиятиам умуман мушкиле нест. Септик кардагӣ. Навормона ҳатман то охира тамошо кунед. Баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. Марҳамат, шурӯъ мекунем. Ин дарвозаи ҳавлӣ даромадгоҳ. Бинои асосӣ. Дар дохили ин бино 5 ҳуҷраи истиқоматӣ, 2 ҳоҷатхонаву ҳаммум ва ошхона ҳаст. Ин бошад бинои иловагӣ. Дар дохили ин бино ҳоҷатхона, ҳезумхона, дегдонхона ва боз яктаи дигар ошхона. Аз бинои иловагӣ шурӯъ мекунем. баъд аз он мегзорем ба бинои асосӣ. бениҳоят таъмири зебо дорад. ҳоҷатхона. инҷо ҳезумхона мебошад. дегдонхона. ва ин ошхона. ҳавлӣ чӣ хел гуфтем бо барқ ва об таъмин мебошад. фишори об баланд аст. аз бари бино аз ҳарду тараф дӯстони азиз нимметри ҷои холӣ ҳаст. ва дар ин ҷо бошад дари асосӣ ва дари меҳмонхона. якум ҳуҷраи истиқоматӣ меҳмонхона. дохили бино дӯстони азиз дар ин ҷо ҷои зинапоя. дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ ошхона, ҳоҷатхонаву ҳаммом ва сеюм ҳуҷра. дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ. аҳамиятият ки ҳар як ҳуҷраи истиқоматӣ таъмири зебо дорад. инҷо ошхона, кухни гарнитур ҳаст. дар ин ҷо бошад ҳаммому ҳоҷатхона дӯстони азиз. дар мана ҳамин тараф ҷо барои унитаз тайёр карда шудааст. ҳам дар якум, ҳам дар дуюм ошхона ҳаст. ва ин бошад сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ. сабти якум ошхона ба анҷом расид. мебароем ба дуюм ошхона. дар дуюм ошхона дӯстони азиз дар ин ҷо балкон асту ин як холи калон. метавонед ин холро девол карда маҳкам кунеду боз як ҳуҷраи иловагӣ мешавад дӯстони азиз. ва дар ин ҷо чорум ҳуҷра, панҷум ҳуҷра ва ҳоҷатхонаву ҳаммум. чорум ҳуҷраи истиқоматӣ меҳмонхона. ва ин бошад охирон, яъне панҷум ҳуҷраи истиқоматӣ. ин ягона ҳуҷрае мебошад ки таъмираш падабой аст. ва ин бошад дуюм ҳоҷатхонаву ҳаммом. дар ин ҷо ҳам ҷои унитаз ҳаст. сабти хона ба анҷом расид. нархи хона бошад 985 000 сомонӣ. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хонанда рӯи экран. аз номи канали Дом Тиҷей барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона ватсап доранд. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид барори кор. худо нигаҳбон.